Шумо ҳозир ҳеҷ ёрдам намекунад. Келинатона ниҷахон гуфта. Мебахшед, дӯстаҷон, ман як муддат гумроҳ шудам. Ман омдам, духтарам, натарс, ман ҳаминҷа. Дигар ягон кас туя хафа намекунад. Хавотир нашавед, мутахассисони инҷа беҳтарин. Духтарамон нағз мешаванд, апаи духтарамон мешаванд. Худо хоҳад. Ясмин нағз шавад, хони худомо гирифта мебарам. Ту мана шарманда кардӣ. Дадо, Ясмина гирон мебуравам гуфтасям. Ясмин ягон ҷо намерад. Дадо, дадо, ман Ясмина нағз мебинам. Ман Ясмина нағз мебинам, дадо. Мадина гӯй тайёриша бена, хонданашу мера. Келинам гӯй абора чизи чораша ҷамъ куна. Амиркити ҳар душа моҳи асалива Америкава гусел мекунем. Амир. Амир. Вақте ки шумо мехоҳед зебову ҷавон бимонед, бояд уход кунед. Албатта, бо мурури замон сину сол рафтан мегирад ва ҳамаи мо дар дунё меҳмонем, лекин фаслҳои сола иваз карда намешавад. Дар гармӣ бояд дигар хел уход кунем, дар хунукӣ бояд дигар хел уход кунем. Ва ежедневный уход барои ҳар як зане, ки хеча дӯст медорад ва мехоҳад, ки ҳамеша зебо бошад, ба ана ҳамон зебогие, ки Аллоҳ додасташ, сохранить кунад, ҳатман ана ҳамин маҳсулотҳо барои шумо даркоранд. Биёед, ана ки подробности мефаҳмонам, ки ман чӣ хел уход мекунам аз маҳсулотҳои дастрас, арзон, бо сифат ва гарантияш каси. Ҳар саҳар рума бо инам хеле молочко мешум. Ини рура тоза мекунам, пориёи рура ҳӯй мекунам, оби широгарма кати рура мешувӣ ва баъди вай уходовый ана ҳамин сыворотка, ки нав бромадагия, нав як рӯз шида истифода мебарам, аи мекунӣ. Ва ман аз ана ҳамин сыворотка, ки аз ҳамин серия ҳаст, серияи Роял, истифода мекунам. Дар таркибаш кусокҳои тилло дорад, ки рӯи моро мулоим мекунад, барое ки крем таъсири худша бирасонад. Албатта, ки креми рӯзона, шабонаро мо дар таги чашм намекунем, чашми шумо да зарар мерасонад. Ва ана ҳамин чунин крем барои тагои чашм дар даст намегире, инам хамеҷиқе ва молиш метиҳад дар таги чашмтон. Тамом, сиёҳии чашми шуморо, морщинаҳои чашми шуморо ҳамаша бартараф мекунад, духтаро. Баъди вай мо креми рӯзона мекунем, ки дар таркибаш ирам ҳамчунин кусокҳои тилло дорад, ки рӯйҳои моро муҳофизат мекунад аз хунукӣ, аз кафидан, ҳамаша мулоимаки, зебоҳаки, хушрӯ мекунад. Баъди ин рӯз ба бегаҳ мерасад, мо рӯомона молочко кити тоза мекунем ва креми шабона. Креми шабона кадом рола бозӣ мекунад? Бефарагии рӯи моро мегирад ва тамоми шаб рӯи моро ором мекунад, рӯи моро барои пагоҳ тайёр мекунад. Ва дар як ҳафта ду маротиба шумо метавонед, ки ай патчи. Патчи кадом рола бозӣ мекунад? Рӯи шуморо мекаша, хушрӯ ва ҷило мебахшад. Ва ин тамом не, апавғаро. Патчира саҳару бегаҳ мо метавонем, ки истифода кунем дар таги чашм, параи чашм, мобайни қош, параҳои лабҳое, ки мо механдем, параҳои бинӣ. Патчи кадом рола бозӣ мекунам? Мо морщинкаҳое, ки мо механдем дар иҷо ё ки хеле мекунем, рахҳои мобайни қош ва морщинкаҳои таги чашма мегира. Бо ана ҳами ҳамаи ҳамира истифода бурда, рӯи мо идеально зебо мешава. Намешава, ки шумо якташа истифода кунед, якта дигаша накунед, хеле намешава. Ман шумода мисол меорам: ҳами ош бегӯшт чӣ хеле соза, не ки маззаи хеча надора, правильно? Ош бе пиёз чӣ хеле, ош бе савзӣ чӣ хеле, ки оша кини биринҷ наандозӣ. Ҳамин рӯрам ҳамин хеле, ҳамаша ки поэтапно истифода бурдӣ, рӯд хушрӯ мешава. Ва и боша крем барои тамоми узви бадан. Ирам ай ҳами серияи Роял, бӯи гули садбарг мекунад, танаи шуморо мулоимаки ҷилло метиҳад. Ва бо чунин маҳсулотҳои качественный шумо метавонед, ки бизнеси худтона пеш баред. Ҳамаи и нархош дастрасай, ҳама метавонад, ки харидорӣ кунад. Камакак барои уходи худтон аз бюҷети оилатон ҷудо кунед ва ҳама вақт занҳои зебо бошед.